Дар лаби обӣ шаби маҳтобӣ. Ношукрӣ ҳамин ҳамсоя бишава. Ҳар рӯз аз сари девол мепӯйд, омӯхтам када ҳозиро наметовае. Қошом гирифтай дигон, усма кашидам. Қошом гирифтай. Ҳамуро мегум қоқ кунамака. Ҳаму қошом. Э бача! Э! Ай ура э! Ношукриш бо нуки нуки шафсай. Буфрай тори дарах. А бача буфро меғалти. Ана, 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 ана. Э хуб чид. Хуб чид. Пота мешканам озӣ. Оли бето. Э ҳа. Ҳа духтарако, шумо чӣ хандидесен? Ба ҳоли мара хандидесен? Э, шумо шукрона кунен. Давлат қонун қабул кардай, ай 18 боло шутон метан. Дар вақти мо мебудем, ман ба ҳолтон ҳам та механдидим ки э, дар вақташ хушрӯе ма будум ку, мумкин дар ҳамин толор ягон тав хеле хушрӯ набоша. Дугоне, вақташ гуфтам ёшиён ба ёдам омад. Дар вақти ёшим ман хонаҳакмон медаромадаму киртаҳак ман мепӯшидам. Ҳамин нумолак ман чунгак мебастам. Ҳамин духияк ман мегирифтаму фас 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 мешапидаму сатилакҳо ман гирифта бо нози карашма ҳаме ки саргинчинӣ мерафтам. Ҳама бачаҳои қишлоқмон талаб тулуб талаб тулуб меғалтиданд. Э бо болои дар пушти хонамон қопча қопча хостгор буд. Дугоне, хостгор гуфтам шукнӣ ба ёдам омад. Э, медонед чи? Шукни ман дар фасли баҳор буд. Дарахтакҳо нав гул када буданд. Дилакат ҳар чӣ мекашиде. Тоба, тоба, тоба. Ана баъд синфи нӯҳ будам. Дарси тарбия ҷисмонда иштагӣ будам ки яке тапартупур шид. Шум рафт. Я вақт ба ҳуш меом, дар таи чодар дар бар як қад баландӣ ба зеба кум. Тарсидам. Гаштам гуфтам мебахшен киен шумо? Гашт гуфт ки духтараки хушрӯ ман шуд мешам. Оҳи! Оли шукри худо 7 та 8 та гудак дорем. Ҳа. Оча! Ҷони оча, Абдулмутталҷон ҷон, ҷон. Мотадору. Чӣ? Ма мотадору. Оҳи! Дар пушти дартон инкубатор нависагай. Тез бидав пешиёта. Бидав тез. Пешиётат мегум бидав. Ношукриёта бикунам ака. Э, ҳами бачам ота гуфт, мардакам ба ёдам омад. Ин мардаки ма ишав як гуноҳ кардагай, барои ҳаму хаб худам шиштай. Оз бесен куя файродиш куну. Мардак! О, мардак! Бере бро. Тоба кардам, дига намекунам. Бере бро мегум. Набром чӣ? Бибро кӯз медром мебрормат бере бро. Майли ту наё ман худум ё. Бере бро. Иҷа биё, иҷа биё. Салом алейкум. Во алейкат бар салом иҷа биё мегум. Лаззати дунё зани дандон буд, бе зани дандон ҷаҳон зиндон буд. Дидӣ шеър аз ёд кардум. Бо ба мара шоир шидаӣ, иҷа биё мегум. Тавба кардум. Тавба кардӣ, пешаи гуноҳа кардан одам бояд тавба куна. Иҷа биё. Ина. Иҷа биё, пеш биё олиям. Ина. Андо курпачата. Меҳмон мея. Меҳмон оз нишонет метам, парто курпачара мегу. Майли, майли, асабӣ наша тамом ина. Тез ховра. Хора мегу. Хонара? Хона мерай? Ози ховат медрору. Майл, майл, майл. Хора тез. Ба шикам не, ба пушхора, ба пушхора. И чашмора би. Чашмо фари мошин воре. Пуш чашмора. Пуш чашмора мегу. Ҳамсоя! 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 Ҳамсоя? Киштан. О, ҳамсоя. Кори чи ай? Э! Э, ҷураҷоне! Э, чо кардӣ? Даврон ҷон, созӣ, тинҷӣ, саломатиё. Саломатиё соза. 100%. Э, ҷура. Соз, тинҷ. Саломатиё соз. Э, навай, ҳамин молвонӣ омадам. Дар хона додувоят баланд эбромад, гуфтам бурам иҷурама чо карда боша. Хайрат омадиам, фақат якум зан таро мекунӣ ба худат меоӣ. Хай, аки давида меяд, ҳам давида пеш нарада. Ҳа, мо омӯхтаем. Мурам омӯхта кардӣ. Чо кардӣ сарвода ама сиёҳ кабуд? Ҳами янга дар фасли баҳор гули чакан кадаем ҷода. Ай худо чо када? Ҳе, ай ма ҳами давида омаде савдум дарахт қади задам. Дарахт қади задан та ё дарахт задӣ? Ха, ки рост дига ҳам дарахт қади задан да. Ай бихмона. Гуфтум да биё вақт ҳам дугонаи бесавод нагирем. Ҳам носири хисра та мегирифтем ба саводу шам соз набуд. Эй, ҳами қа ба меҳре мезадан ки? Қалам ба ҷуруб мезадан ё хонасутон ба даст мезананд. О, янга? О, янга. Ҷо. Тинҷаям хӯра бихез, бихез хӯра. Тамоми қишлоққа овози шумо гирифтаи дугонаҷон. Анаму ҷураи ҷониша пирса мегашад чӣ гапай? Чо кади ҷура? Мезанад танат мехӯре. Эй, хай шав хоб будум. Хай хоб буда янга? Давомаш. Да хом хандидам. Хай. Худо хусандира биёрад дугона одам да хоб механда ҳеҷ гап не. Иси бе? Мара асабонӣ накард давом ша бугу ҷузи. Майли майли мегу. Ҳамин шав хоб дидам ки як духтараки хушрӯро айносири хисрав зани дим гирифтам. Муборак шава. Мадам насиб кунад. Ай куҷо муборак шава? Мега инами ҷози хоб мера анаму хобта дубора мебинӣ? Анаму зан та сар мети ба хона миёй. Анами ховра бухезиш анаму. Ҷуре, ҳами қа занкалоне буди ки айта да занкалон ёфт намешавад дига дар ҳамиҷо. Э, ранги ман намешава ин катай карда бигардӣ. Э, гӯш ку, занака мегардам, нигоҳ мекунам ку, дар хонаи дурунгӣ ба ҷо мешава. Ай тарсара, алои чашма гирифтагиём да. Марам рахша нишон. Анхи нишдан накун. Чи ай? Чӣ гуфтӣ? Алои чашма гирифта буди ку, ҳамра таъриф карди сансам. Инеҷа, бинеҷа. Ки занкалон нест? Ма. Ози ма туда занкалонира нишон метам. Хайҷот. Ёқ, ма бигирам. Ёқ, таяни мамон омада. Ҷураҷон, сабри ҷамилат бута. Алои чашмаш. Дугон, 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 дугон. Алои чашмаш аймоша нагирифтум. Диди задана? О, ҷони оча. Оча дига донишгоҳ намерам. Чӣ ба декан накард ягон гап гуфони мерам. Декани чӣ нагуфта бе асли воқеа. Чӣ гап? Ранги рӯш пиркидай мардак дар рӯш хунам дай. О биёр. О биёр, о биёр. Оча чӣ наю? Оча имрӯз донишгоҳ рафтум ку. Симхона дар омадам. Дар симхонаи капа. Ноши гирифтам. Оши талхакта бухрамада не эйда бишам. Хай ҳар дуда гуфтум таъсир кунам. Дар симхона дар омадум ку. Дар симхонаи капа калон ягон духта нест. Мардак духта дузак духтароро дузида дига донишгоҳ нара. Ҳамин одами бесавод бесавод асл хушро нақл кар. О, чад намефаҳмам. Оча ҳамаи духтарои симон шавҳар кардиян охи. Хай духтарам. Хай ҳеҷ гап надора. Ҳамин наврӯзӣ да аксияши чӯ кардиян рафтиян ба. Оча, ман хай тоқа монда. Ман кай шавҳар мекунам охи. Соф зиғ наша духтарам. О, духтарак масаққан. Соф зиғ наша духтарам. Тира қати бачаи холат гавҳорабахш кагим метумуд мерад. Ай, ман бачаи холама намегирам. Рост мега, ай ма авлод тията гирифтем, чӯ обрӯ гирифтем, ойра авлод гирифтем. Чо кадай авлоди ман? Не, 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 не. Мегум авлодит калона агар ҳамаша хабар кунем, ақаллан 100 50 сум биёрад, аз худи туй мон мебурад. О, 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 менола. О, ҳамсоя омадам. Бози бе. Ча биё. Ман очад наметарсам. Гӯш кун. Худат нағз медонӣ никоҳи хештаворӣ мумкин нест. Медонам. Ай никоҳи хештаворӣ чӣ мешавад? Фарзандои носолим таваллуд мешавад. Медонам. Оилаи солим, ҷомеаи солим гуфта. Мо бояд ҷомеаро солим кунем. Фаҳмидӣ? Нами ота оча ман ба фикрам хештавор будам. Чӣ хелӣ? 45 сола аҳне ки фарбешам. Гӯш кун. Ҳамин соли ҷавонода ай отат я туҳфа, ҳаму домод туҳфа. Ай рост отаҷон. О, ина умин, ягонта дорӣ? Ай ҳо. Ранги очаш рафта, сини очаш рафта. Ота оча дора? Оча дора не ки мота надора. Ай мемурам дар очаш, ина умин. Аллоҳ акбар. Ҳамин бега бугу бия метем та. Ай отаҷон, ман шавҳар мекунам. Мекунӣ. Агар не мерам донишгоҳ. Як кеша вақт шута ман тамам мегирам. Майли, майли, ман рафтам. Чо биё, чо кадай хиштоманаш? Не, Бо мегум. кира гирифтанӣ? Оши талхакта бихӯрам заданой ман фоида накарда улям. Э, унам акам гуфт мегирам ман. Очаҷон, отаҷон, бо ҷанг ҷанҷола. Бачо, ай, тақдират баландӣ кайса. Ҷони оча, ҷони оча. Очаҷон, отаҷон. О. Як хабари хуш. Чӣ хабари хуш? Хабари хуш ҳамяе ки Ман Душанбе мерам. Ман тура гуфтам говора адир бар ту Душанбе куҷо мерай? Намерам дига говчаронӣ, мерам Душанбе. Чӣ гап Душанбе да? Ҳаму ҳуҷҷатҳо ман тибқи маркази миллӣ тестӣ супордум. Дар донишкадаи соҳибкорӣ ва хизмат. Аз маркази миллӣ тестӣ гузаштум. Меред бепул мехонӣ. Мерам Душанбе бепул мехонам. Ҳамун сумои сандуқа ту гирифтаю? Не охи оча, бепул. Бепул. Раҳмат ба он нафаре ки барномаи маркази миллӣ тестиро қабул карданд. Рост. Ина фарзандакои мо меравад дар пойтахт мехонанд, ҳавҷ омада Қирғонтепада мехонанд. Рост мега, агар не ҳафт пушти ҳами отат пойтахта даги неста бошад. Э дида буде вақт маҳфили Зарифон мерафтем мо уҷо. Очаҷон, отаҷон. Я добте, ман сафар дорам. Ина умин. Бачаме, таксио папуни даҳсмақти бирабо, пондасмақт нара олла. Аллоҳу акбар. Бадав тез. Дидӣ? Пуло кам мондаги хона. Дидӣ? Бо ту айман меноли давро надидӣ чӣ хел задан, ҳа? Не ту дидӣ чӣ хел задан? Ай духтарам тутигила э! Ҷони оча. Оча. Ҷо. Ай тори девол ку? Қати бачаам зиёд суҳбат доштам. Додарма бурда. Ки? Намедонам чӣ шалабала буд. Хонам сӯхт. Бачама хизмат бурдан мардак пеш будро. Пеш будро мегӯ. Пеш будро. Пеш будро. Пеш будро. Ман нарам. Пеш будро Исо. Исо будро. Охи акаҷон, ман ба хоҳиши худам хизмати модар ватан рафтестам. Мерам ака, мерам. Сардема дасти мара сарта ина очам очам. Очаҷон, ҳамёра фаҳмоне ки ман ба хоҳиши худам хизмати модар ватан мерам. Ҳеҷ ҷо намераси бес. Э, шумо чӣ ҳақ доред ки напурсидаи ман бачаи ширини шоколоти мара гирифта бурдасен? Чӣ ҳақ доред? Ҳоз як тат мезанам. Ака, ин зан та бигӣ? Э, дар кора бигириншо. Чо када? Нагириншо. Бачаҷоне, соф зиқ наша, соф зиқ наша. Нами говунаку мишкаҷона мебарем, мефурӯшем, тра хизмати модар ватан халос мекунем, соф зиқ наша. Бира хизмат бира, мард боши хизмат бира. Намерава. Э, очаҷон, отаҷон, ҷанҷол накунед. Хизмат ба ватан қарзи ҳар як ҷавонмард аст. Очаҷон, ҳамун говера ки мефурӯшем мара халос мекунен, 2 сола ки дигар нигаҳборӣ кунен, хизмати модар ватан мерам ба сари баланд, адо мекунем миём, зан мегирам, туим да гова мекушем. Чӣ гуфтӣ ота? Ана. Иқа фикр чӣ кадае? Сини оташ рафтай. Эй, мо харобам бошем, ай мо кадрои нағз мебуроя, нигаҳ. Азоба ки бикашава, ки кадр бигоз як тад мезану. Э, бачаме, ман боварӣ надоштам ки ту ба хоҳиши худ хизмати модар гапа кам кун. Мерам ота, оча. Я дуо кунем ода, пешай дуо кардам очаҷон. Ма да вада бутен қатъи отам дига ҷанг ҷанҷол намекунем. Маълиш. Аввал очат вада бута дига намезана? Намезанам, ина дустаком бишкана. Гула мехара? Гул арзон шава мехарам ту. А мошина ҷо машиним чи? Э худам пушока меши мошина чи? Ай табоша, ба сари билам рай бачам, ба рутбаи ҳарбӣ биё. Омин. Худо сафи мо занкалоно кам шава. Аллоҳу акбар. Командирҷоне, шумо бидурен қатъи мардак бишинен, шумо дар як қурутои пеши пеши тоҷикира мекунам. Ана бачам дар килчаву қалама када ба сари биланд роиш мекунам. Янга, мо вақт надорем, мо мерем. Мерем. Хай агар не пага сар бием бибарениш, майли? Пага соати 8 комиссариати ҳарбида мо шуморо интизор мешавем, а? Майли, худаш меояд. Занаке, ин ҷанҷои тура гап шагум комиссар. Оша мехӯрам. Худам сар мебарам. Ҳама каса биё қади бача ма хизмат бурем. Нагиред зана хизмат, о?